бехайб куҷо шид бо машиники кар рӯзи бозӣ шамон гум шид ҳамин бозӣ ита мегзара намегзарад машиники чиита финали бозӣ бехайпа мо декаса монда будем ҳама каса хуш омаде ба канали бехайпи додарактон пандача болои як мошин як сюрпризи конкретни зурай канал маҳкамчи иш уш аҳмад мегене братишката безор мон кардӣ баъд 6 моҳи дига айма айдами ман надавӣ ассалому алайкум мардум бародари азиз ҳама каса сози хубе тинҷе ҳама каса хуш омаде ба канали бехайпи додарактон пандача зинда боша ҳама каса шеруи нар гапто надорам ҳазор рамад нигоҳ кунед бародари азиз рӯзи финали бозӣ бехайпа мо декаса монда будем хай ҳаматон медонем ки дани время камтарак вазъиятҳо безебай и қаки дига билет мондагӣ буд ба ҳамин хотир бозиш нашид ана хоҳиш ай ҳаматон бародари азиз ҳамин видеоро тамошо дорен якм я лайк як коммент подписатсия дар телеграм тамом рафтем абзора як бор тамошо кунем бо чахчах шербача бародари азиз абзора тамошо кардаи на самом деле 10 та мошин бои ай на тури мошинои гарини пасти пасташ камри шашай ки 3 миллион ай нархиш фул комплектация гарини бад э мардум шумо ин мошиноро медонед вообще ба чанд рубл шумо соҳиби мақсад ин мошино мешед ҳеч не як халта нос намехари брати ма як таблет мегири соҳиби мошин мешавад ирамоно моли бо даркурай зинда боше ҳама каса шеруи нар саломат боше барои дастгирӣ гапто надорам 10 мошине ки дисте 3 дона мерседес 3 дона бмв 3 дона камри як донаи дига шоҳҷоизаш рейнҷ ровер веларе ки брати ма метавонӣ смела ба ҷои мошин дар душанбе як сехонага қабул кунӣ ҳозира худаш бо мегумтона номерое ки дар болои экран дидесте 6909 ая охираш ин ҳамин номерода картаи хитоӣ американски италиянски лобои намудаш ҳаст меджиқи чӣ намудаш биромад як 1000 рублара перевод мекунӣ бародари азиз чекша дар ватсап мепартоед 10 дона билет ба 1000 рубл мегирем бародарои ҷон анака нигоҳ кунем бародари азиз як гизалаи бад ма ҳамҷа аксия мекунам баҳри ҳамун нафарое ки ана ҳозира худаш медроен ҳамин моро мебинед чипта харидорӣ мекунед ҷонтона садқа кадом нафаре ки 1000 рубл мепартояд 10 дона бигирад кадом нафаре ки 5000 рубл мепартояд 65 дона ин ҳамҷа билет қабул кунад ба хотири чӣ ба хотири дастгирии охироне ки билетҳоро ҳамин ҷошда буд кунем бозиша бигзаронем дига ждат накунем шеруи нар ҳамаш баҳри шумо ай бародарҷоно ҳаракат кунем ҳамин ҳаракатҳои мо чӣ ба билетҳо буд нашаванд мақсад ки мо бозира мақсад нагзаронем билет буд чӣ бидонем ки ҷошда бозӣ мешавад ин ҳама зависит аймон нестай бародари азиз мо бозира барои сар додан любое время сар метем мегем мардум инам ка мошинай инам ка бозӣ шуморо маъқул мешавад шумо билет мегиред билетакош буд мешавад бародари азиз бозиша мегзаронем як бор полни призора ҳозир ина бехайпи пандача гап мезана бародари азиз шумо гӯшне роҳат кунед рафтем ассалому алайкум бародарои азиз апау хора як дофи дига шербачо да бозии ма 310 дона призай шоҳҷоиза рейнҷ ровер велар 3 дона кемри шашай 3 та мерседесои еклассо ам бародаро 3 та бмв м50 бародарои азиз 300 донаи дига конвертои пулия ки ровна 2 миллион дар раздили кайги ай 5000 50000 20000 10000 15000 100 доллара 100 еврога 1000 сма 500 сма арала борона як обчаву як тилешкаи дигада полни призои конвертои миллионери айда шербачо ба ҳамин хотир братанои азиз кадом нафари ҳози худаш билет мегира шерои нар гуфти ҳамин спорт ки ба хотири пандача билет мегира чӣ монем
я 200,000 сари не нигоҳ кунем бародари азиз на самом деле инам як приза гози ма шуморо мегум кадом нафаре ки ина ҳамин рӯз число пага дигар то ҳамин билет буд шудана билет мегирад номи билетеш пандача мемона бародари азиз нигоҳ кунед болои як мошин як сюрпризи конкретни зурай сюрприза ма ана видеои дигаримда айноми хидам шуморо падарка мекунам лӯбои мошина зад болоиш ҳаму як сюрпризи гарене ки арзишаш ай 300,000 рубл болои бародари азиз болои лӯбои мошин ҳамин номи билета главни пандача боша бародари азиз донки уже ты як мошин не дута думбадум мебарӣ ина ма шуморо ина гуфтам мошинша ма сюрприза ма шуморо нишон метавам дофи дигар дар видеои дигариш ҳозира худаш братои ма бидурен ҳаракат кунед бехайб ин реклама нестай мақсад и бародарай чанд сали сол шед мо ба ҳамин хотир чиз возможности дорем мекунем ки главни ҳамин бозӣ тезтарак бигзара бародари азиз ҳаракат кунен ба ин ҳамин хотир билетакоша харидорӣ кунен бозиша ждат кунен на самом деле бозиш дар байни халқ мегзара дар ресторан мегзара ба шоҳидии ҳамаи мову шумо дар бозӣ ира марам иштирок мекунам ты худат тамошо дорӣ тирам ёй иштирок мекунӣ шерна желаният боша главни ба ҳамин хотир я ҳаракат я дастгирӣ я лайк поделиться телеграмаш бидроем бикафонен рӯйхати билетҳоро инам хатон мегӯм ки бародари азиз имрӯзне пага ё пагаи дигар бидроен рӯйхати билетша ма худам дар телеграмаш маҷбур мекунам ки бипартоя шумо бидроен ҳамаша проверка кунен бозиша чӣ қай боша сергазаш мегирем барвақтарак хали мегзанонем бародариҷон зинда бошен саломат бошен ягон гап дошта бошем марамат зинда бошӣ ака азизам гӯям ҳамаи суханҳоро гуфт тамом брато рафтем як бор полни обзори 10 мошина тамошо мекунем ба якта ина ёра дарун берун салом балон лӯбой ҷуш тамошо кунем братои ма мегум ку эй брат ба нархи як халта нос соҳиби мошин мешавӣ ҳаракат кир рафт